ҷамъияти матлуботи шаҳри турсунзода дар мавсими зимистонгузаронӣ ҳамасола бо мақсади таъмини аҳолӣ ва ташкилоту идораҳо мувофиқи имконият ангишту ҳезум, пиёзу картошка, ғалладона аз хоҷагиҳои коллективӣ, фермерӣ, кооперативҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғду Хатлон маводи хӯрока захира менамояд. беморхона ва дармонгоҳҳои шаҳру деҳот низ барои гузарондани тирамоҳу зимистон маводи хӯрока ва ангишту ҳезум захира намуданд. ҳамаи маводҳои хӯрокворӣ ки ба нақша гирифта шуда буданд 100% иҷро шуданд ва дар анбори беморхона захира карда шуданд. инчунин маводҳои сӯзишворӣ ва молиданӣ барои таъмин намудан аз ҷониби маъмурияти беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд шартнома баста шудааст ки ин ҷамъият беморхонаро дар давоми сол бо маводҳои сӯзишворӣ бемаҳдудият таъмин менамояд. дар маҷмӯъ 28 адад маркази саломатии деҳотӣ мавҷуд аст ва 50 хонаи саломатӣ ки ҳамаи онҳо бо печҳои аловии гармидиҳанда таъмин мебошанд. дар худи маркази саломатии шаҳр бошад печҳои барқӣ мавҷуд аст ки ҳамаашон коршавам ҳастанд. илова бар ин дар муассисаҳои тиббие ки бо печҳои аловӣ фаъолият менамоянд ба миқдори умумии 83 тонна ангиш ва 40 куб ҳезум захира карда шудааст ки ман боварӣ дорам ба пуррагӣ аз давраи тирамоҳ зимистон мебароем. бояд гуфт ки имрӯз дар ҳудуди шаҳр зиёда аз 100 муассисаҳои таълимӣ фаъолият доранд ки ҳамаи он пурра бо маводи сӯзишворӣ таъмин гарда синфхонаҳои мактаб омодаи зимистонгузаронӣ мебошанд. аз шӯъбаи манзилии коммуналӣ ва муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди шаҳри Турсунзода иттилоъ доданд барои гузарондани тирамоҳу зимистон ба таври кофӣ қуму намак захира карда шуда ҳамаи техникаҳои барфдозакунӣ омодаи кор мебошанд. шӯъбаи манзилии хоҷагидорӣ назди ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар баробари дигар муассисаҳо барои гузарондани зимистони солҳои 2020-21 пурра омодагӣ дидааст. аз ҷумла сӯзишвории дизелӣ 3000 литр, яъне бензин 1500 литр, қум 416 метри квадратӣ, намак зиёда аз 31 тонн, ҳезум 57 метри кубӣ, техникаҳои вобасташуда 7 адад мебошанд, шишабандии тирезаҳо яъне 37 метри квадратӣ, таъмини коргарон бо либосҳои гарм ҳамаашон таъмин ҳастанд, ангиш бошад 3 тонн. мо кормандони муассиса кӯшиш мекунем ки зимистони дар пеш истодаро бе ягон камбудӣ паси сар намоем. хулас мо гурӯҳи эҷодӣ аз муассисаҳои дахлдор барои омодагӣ ва бемушкилӣ паси сар намудани тирамоҳу зимистон дидан кардем, аммо то чӣ андоза амнияти сокинон таъмин мегардад, инро фақат вақт нишон медиҳад.